раиси вилояти Хатун Давлатали Саид дар доираи сафари корӣ ба ноҳияи Ёвон аз фаъолияти корхонаи коркарди пахтаи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Сафир боздид намуда, дар маросими ҳавасмандгардонии хоҷагиҳои пахтакор ширкат варзида ба пешсафон барои пеш аз муҳлат иҷро намудани дурнамои пахтасупорӣ тӯҳфаҳо тақдим кард. раиси вилоят зимни суханронӣ иброз дошт, ки рушди устувори соҳаи пахтакорӣ на танҳо барои таъмини амнияти озуқавории кишвар ва фароҳам овардани ашёи хоми саноатӣ, балки барои афзоиши ҷойҳои корӣ ва беҳтар гардидани сатҳи зиндагии аҳолӣ аҳамияти бузург дорад. ҳар як порчаи замини коррам бояд самаранок истифода шавад. мо бояд аз ҳар ваҷаб замин ҳосили бештар гирем ва онро сари вақт ҷамъоварӣ кунем. дастгирии деҳқонон яке аз самтҳои муҳим дар сиёсати иҷтимоиву иқтисодии давлат ба ҳисоб меравад. меҳнати пахтакорони заҳматкаш ҳамеша зери таваҷҷӯҳи давлат қарор дорад. имсол пахтакорони ноҳияи Ёвон дурнамои ҷамъоварии пахтаро пурра иҷро намуда, то имрӯз беш аз 22268 тонна пахта ҷамъоварӣ кардаанд. гарчи ноҳия аз лиҳози иҷрои дурнамо дар миқёси вилояти Хатун дар ҷои чорум қарор дорад, аз ҷиҳати ҳаҷми пахтаи супоридашуда ва муҳлати кӯтоҳи иҷрои нақша мавқеи аввалро соҳиб гашт. раиси вилоят ин дастовардро барои ноҳия таърихӣ арзёбӣ намуда гуфт, имсол пахтакорони Ёвон собит намуданд, ки бо заҳмати содиқона метавонанд ба натиҷаҳои баланд ноил шаванд. пахтакорону роҳбарони хоҷагиҳо дар навбати худ иброз доштанд, ки минбаъд низ бо истифода аз имкониятҳо ва дастгириҳои роҳбарияти олии мамлакат барои афзоиши ҳаҷми истеҳсол ва беҳтар намудани сифати пахта кӯшиш хоҳанд кард. имсол дар ноҳияи Ёвон дар майдони 10485 гектар пахта киш шудааст. дар ноҳия 2384 хоҷагии пахтакор фаъолият дорад ва ҳоло ҷамъоварии боқимондаи ҳосил идома дорад. нақшаи солонаи 19 шаҳру ноҳияҳои пахтакори вилояти Хатун 254300 тонна муқаррар гардида, то имрӯз 189941 тонна пахта ҷамъоварӣ шудааст, ки беш аз 74% дурнаморо ташкил медиҳад. 4 шаҳру ноҳияҳо Левакан, Боқтар, Дӯстӣ ва Ёвон аллакай аз иҷрои дурнамои имсола баромадаанд.